ассалому алайкум дӯстон ва мухлисони канали Mol Business. Имрӯз барои шумоён ду гурӯҳ барраҳои фурӯшие пешниҳод мекунем. Лайкҳои зер кунтон дар канали мо меҳмон бошед. Агар обязательно ҳамин канал ба подписаться кунтон, и лайкҳои зер кунтон, и видеороликҳои мо то охирша тамошо кунтон. баъдан нақс фикр карда баъдан харидор намоедон дӯстони азиз. Ду партия мешавад. Якум партияда дӯстони азиз 15 сар мешавад, дуюм партияда 10 та дигар қошхор барра мешавад. Якум партиянги дӯстони азиз 6 таш қошхор барра, 9 та дигараш солуқ барра дӯстони азиз. Тамошо кунтон нарху намош барраҳо маъқул боштагар боз наздик рафта мебинтон, баъдан агар маъқул боштагар баъдан мемонон харидор кунтон мешавад. акун дар бораи барраҳо маълумот гирем. Агар барраҳо дӯстони азиз барраҳои машински барраҳои тоза, ҳамин зотҳои тозашта хулас кардам. Ҳамаш зард барраҳо дӯстони азиз, ҳамаш хурду хӯрокаш саломатиш зор барраҳо, айни хол ягон хел камбудиш нест дӯстони азиз. ҳамаш буз балаи калон барраҳо дӯстони, барои мол кардан беҳтарин баррачаҳо дӯстони азиз. ино синни солашон 2 моҳа саркардагӣ то 4 моҳая будааст. хурду хӯрокаш зор, айни хол барраҳо ягон хел камбудиш нест дӯстони азиз. мана тамошо кунтон, ҳамаш дарозда прямо барои мол кардан беҳтарин аст. мана бисёр калонтараш бисёртар нашанда. акун аралашта хулас калон 6 тона қошхор барра, 9 та дигараш солуқ барра. нархош дӯстони азиз, нархи барраҳо аксия ки мемонем, аксия 1480 сомонӣ. ки харидор боштагар марама дӯстони азиз. агар тарафҳои душанбе боштагар амин территория чистами то душанбе 1480 сомон доставка мекунанд дӯстони азиз. соҳиби мо ҳамин гуфтам 1480 сомон реальни харидор боштагар то душанбе доставка мекунанд амин нарх ба. агар шумо аз территорияи хуҷанд боштагар доставкаш бесплатно ташкил карда мешавад дӯстони азиз. видеоролика то охирша тамошо кунед, далчи барраҳои калонтар мебарад дӯстони азиз. хуш хуб, подписчикон азиз, акун мегузарем партияи дуюм дӯстони азиз. инҷа ҳамаш қошхор барра мебошад. мана тамошо кунтон, агар иношам маъқул боштагар иношам то душанбе амин гуфтаги нархҳои гиртонагар доставка мекунанд. мумкин соҳиби мол дӯстони азиз. ҳамаш қошхор барра мебошад. ино ҳамаш калон майда чӯдаш нест донишанда. ҳамаш гигант гӯсфандо дӯстони азиз. барраҳои машински парода дӯстони азиз. ҳамаш хурду хӯрокаш саломатиш зор. ман дидостон ки ҳамаш думбадори калонда хулас кардам буз бала дӯстони азиз. медонтон дар бозори амихел барраҳо зин бениҳоят қимат шудагӣ. мо ҳама вақт бо нархи 10 раз мемонем. шутоби ки гифтаги одам раҳматши гӯ дӯстони азиз. инҷа ҳамаш қошхор бара 10 сар обше. синни солашон ино а 4 моҳа саркардагӣ то 6 моҳая пешаш декабрски барраҳо дӯстони азиз. ҳамаша хурду хӯрокаш саломатиш беҳтарин, айни ҳол ягон хел камбудиш нест. кадоматон ба қошхор барра дар кор боштагар марамат бо нархи 10 раз срочно фурӯхта мешавад. яктаги лайкҳое ба хотири видео зер кунтон, барраҳо маъқул боштагар харидор намоедон. нарху намош бигузарем. нарху намош 1750 сомонӣ. боз камуту муомилат дорад дӯстони азиз. агар шумо аз тарафҳои душанбе боштагар то душанбе амин нархба доставка мекунад соҳиби мол дӯстони азиз. агар шумо аз территорияи хуҷанд боштагар доставкаш территорияи хуҷанд бепул доставка карда мешавад. марамат харидору ҷазман боштагар боз аз наздик рафта бентон дӯстони азиз. или через WhatsApp харидори кунтонам мешудаги барраҳо дӯстони азиз. ҳаматон ба раҳмат. лайк, подписаться фаромӯш нашавад. дар хизмати шумо канали Mol Business дӯстони азиз.